Кумитаи Бехатари Озуқавори назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи ваколатҳои худ дар самти назорати фитосанитарӣ, карантини ва тухмӣ ба нақшагирӣ ва татбиқи чорабиниҳои фитосанитарӣ, карантини ва тухмиро баҳри эмин нигоҳ доштани майдонҳои кишти зироатҳои кишоварзӣ, боғу токзор аз хатари ворид, пайдоиш ва пахшавии зараррасонҳои карантине анҷом дода. Инчунин дар хоҷагиҳои кишоварзӣ ва сектори хусусӣ оид ба гузарондани апробатсияи майдонҳои кишти зироат бо мақсади муайян намудани ҳосилнокии зироатҳои кишоварзӣ ва захираи тухмиҳои хушсифат дар ҷумҳурӣ фаъолияташро пеш бурда ҳамзамон назорати воридоту содирот ва транзити молу маҳсулотҳоро аз хориҷи кишвар тавассути гузаргоҳҳои сарҳадӣ амалӣ менамоянд. Шаҳрвандон метавонанд дар сурати пешомадани масъалаҳои вобаста ба таъмини чорабиниҳои фитосанитарӣ, карантинӣ ва тухмии зироатҳои кишоварзӣ, пешгирӣ аз пахшавии зараррасонҳои карантинӣ бо мақсади ҳимояи майдонҳои зироатҳои кишоварзӣ ва боғу токзор, риояи бехатарии маҳсулоти озуқаворӣ ба бозорҳои истеъмолӣ, инчунин ҳангоми муомилот бо маводҳои тухмӣ ва ниҳол дар кишвар ки оё бо худ ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи сифат доранд ё на, ба телефонҳои боварии мақомоти Бехатари Озуқавори 221 54 25 228 90 45 900 01 72 71 ва ба марказҳои таъминоти Бехатарии Озуқавори дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ 900 01 62 67, вилояти Соғ 92 797 04 15, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон 93 588 20 06, вилояти Хатлон 985 16 19 77 метавонанд муроҷиат намоянд.